салом дӯстони азиз, мо имрӯз тасмим гирифтем ба хотири муҳаммадхоҷа яъқуб ки чандкарата чемпион оид ба бокс аст, як суруд ҳадия карда бошем. бинед аз тоҷикистон, аз исфараи бостон, бинед аз тоҷикистон, аз исфараи бостон, мебарояд ба майдон яъқубо муҳаммадҷон, мебарояд ба майдон муҳаммадхоҷаи ҷон, марди тавону ҷасур, мушташ ба қуввату зур, наметарсад аз ҳариф, дар ҷаҳон гашта машҳур, наметарсад аз ҳариф, дар ҷаҳон гашта машҳур. О бизан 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 ту дар, натарс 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 бародар, бизан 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 ту дар, натарс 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 бародар. муҳаммадҷон бизан мушт, ҳариф меафтад ба пушт, давай давай аперкот, бизан ту дар сару рӯш, давай давай аперкот, бизан ту дар сару рӯш. муҳаммадҷони яъқуб, шумо бокснёри хуб, ҳей муҳаммадҷони яъқуб, шумо бокснёри хуб, бо ҳунари худодод дар ҷаҳон гашта маҳбуб, бо ҳунари худодод дар ҷаҳон гашта маҳбуб. О бизан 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 ту дар, натарс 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 бародар, бизан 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 ту дар, натарс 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 бародар. баромадӣ ба майдон, чанд бор шудӣ чемпион, баромадӣ ба майдон, чанд бор шудӣ чемпион, парчами тоҷиконро бардошти ту дар ҷаҳон, парчами тоҷиконро бардошти ту дар ҷаҳон. ту ифтихори моӣ, дар дилу дида ҷоӣ, ту ифтихори моӣ, дар дилу дида ҷоӣ. ҳамеша бо камарбанд ба тоҷикистон оӣ, ҳамеша бо камарбанд тоҷикистон биёӣ. бизан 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 ту дар, натарс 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 бародар, бизан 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 ту дар, натарс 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 бародар, бизан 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 ту дар, натарс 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 натарс